салом бинандагони азиз, имрӯз 19 апрел аст ва сархатти хабарҳост. манзуратон аз студияи марказии радио зудӣ дар 10 дақиқаи баъдӣ дар бораи барканории имомхатиби ҷанҷолии ноҳияи рӯдаки аз вазифа, баррасии мавзӯи парвозҳову вазъи муҳоҷирон дар гуфтугӯи байни вазирони корҳои хориҷии Тоҷикистону Русия, дастури шаҳрдори Душанбе барои барчидани антеннаҳои моҳвораӣ дар хиёбони рӯдаки пойтахт ва дигар мавзӯи рӯз иттилоъ медиҳам. ҷамолиддин неъматзода имомхатиби масҷиди ба номи ҳазрати муҳаммади ноҳияи рӯдакӣ ва писари муфтии пешини Тоҷикистонро баъд аз навори ҷанҷолияш аз имоматӣ барканор карданд. пештар сокинони деҳаи дарёободи ноҳияи рӯдакӣ гуфта буданд, ки неъматзода дар саҳни масҷид онҳоро дашном дод. Афшини Муқим, сухангӯи кумитаи дин, имрӯз ба радиозудӣ гуфт, дар бораи барканории неъматзода қарори ҳайати муассисони масҷид қабул шуд. талошҳо барои ёфтани ҷамолиддин неъматзода барои фаҳмидани мавқеаш дар бораи қарори барканорӣ ва ҳам навори ҷанҷолӣ то ин дам натиҷа надод. 2 рӯз пеш бародараш гуфта буд, ки зоҳиран мардум неъматзодаро дар масҷид сахт асабӣ карданд. ба гуфтаи шоҳидон, моло ҷамолиддин аз он ки сокинон ба имомхатибии писари ӯ дар ин масҷид дар намози рӯзии ҷумъаи гузашта норозигӣ карданд, хашмгин буд. ҳамзамон бо қарори дигар Азаматуллои Ҷамонолло, писари ҷамолиддин неъматзода низ аз имоматии масҷиди панҷвақтаӣ ба номи эшони Исматуллои ноҳияи рӯдакӣ озод шудааст. феълан масъулияти имомии ин масҷидро Асрориддин Касиров бар уҳда дорад. Касиров хатмкардаи донишкадаи исломии Тоҷикистон мебошад. субҳи имрӯз дар Душанбе мулоқоти Сироҷддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, бо ҳамтои русаш Сергей Лавров баргузор шуд. дар ин дидор Лавров гуфтааст, ки Москав ҷонибдори ҳарчи зудтар пурра барқарор шудани равобити ҳавоӣ бо Тоҷикистон аст. Инчунин мавзӯи муҳоҷирони тоҷик дар Русия, таъмини амният дар марзи Тоҷикистону Афғонистон ва низои ахири марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон аз масъалаҳои дигари гуфтугӯи дуҷониб будааст. бинандагони азиз, тафсилотро дар ин бора ва ҳамчунин нишасти вазирони корҳои хориҷии созмони паймони амнияти дастаҷамъии Охудспад дар Душанбе, ки ҳоло ҷараён дорад, дар барномаи хабарӣ бароятон хоҳем гуфт. зимнан имрӯз Сергей Лавров дар Исландия бо котиби давлатии Амрико Энтони Блинкен вомехӯрад. ба ин хабар чанд дақиқа пас рӯ меорам. ширкати ҳавоии русӣ С7 ва ё Сибир нақша дорад шумораи парвозҳояшро ба Тоҷикистон афзоиш бидиҳад, дар ҳоле ки дирӯз агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон гуфт, бо сабаби гарон фурӯхтани билетҳо парвозҳои ширкатҳои русии Северный ветер ва Сибирро манъ кард. ба қавли хадамоти матбуоти ширкати Сибир, ҳоло барои дарёфти иҷозатномаи парвоз мушкилот доранд, вале дастури манъи комили парвозҳо аз мақомоти авиатсионии Тоҷикистон ворид нашудааст. онҳо умедворанд дар ояндаи наздик ин масъаларо ба танзим дароранд. ширкат мегӯяд, феълан дар хатсайри Тоҷикистону Русия камбуди парвозҳо мушоҳида мешавад ва онҳо мехоҳанд ин норасоӣ ва поён бурдани нархи билетҳоро аз рӯи зиёд кардани парвозҳо ҳал намоянд. ба гуфтаи агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон, феълан ширкатҳои русӣ бинобар гарон фурӯхтани билетҳо аз ҳар парвоз то $100,000 амрикоӣ фоида мегиранд. дар айни замон бегоҳи дирӯз корбарони радиозудӣ бо фиристодани навор хабар доданд, ки баъди 2 рӯзи таъхир мусофирони ширкати Северный ветер аз Душанбе ба Перм парвоз карданд. 1 рӯз пеш аз ин агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон ваъда дод, ки ба таври истисноӣ барои парвози мусофирони бандмондаи ин ширкат дар Тоҷикистон, ки билетҳояшонро аз 1 ҳафтаи қабл харида буданд, иҷозат медиҳад. ширкати ҳавоии Узбекистон Airways аз роҳандозии парвозҳои кафолатноки чартерӣ аз Тошканд ба Москав хабар додааст. ба гуфтаи ширкати ҳавоии Узбекистон, ба ин парвозҳо ҳамчунин шаҳрвандони Тоҷикистон ва Русия низ метавонанд билет бихаранд. ҷадвали парвозҳоро хоҳишмандон имкон доранд дар сомонаи интернетии ширкат пайдо намоянд. дар айни замон ба ҳамин зудиҳо аз Тоҷикистон ба Тошканд бо риояи талаботи бедоштӣ сафар тариқи автобусҳо барқарор мегардад.
дар ин бора зимни маҷлиси муштараки намояндагони байни ҳукуматии Тоҷикистону Узбекистон дар охири ҳафтаи гузашта созиш ҳосил шудааст. Дар хабарномаи расмии Вазорати нақлиёти Тоҷикистон санаи дақиқи ҳаракати ин нақлиёти мусофирбар зикр нагардидааст. Ман ёдовар мешавам ки равои автобусҳо байни ду кишвар аз моҳи марти соли гузашта бинобар пандемияи COVID-19 қатъ гардидааст. имрӯз дар Исландия котиби давлати Амрико Энтони Блинкен бо вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров дидору гуфтугӯ хоҳад дошт. равобити ду кишвари рақиб дар саҳнаи ҷаҳонӣ сард мебошад. ба гуфти дипломатҳои амрикоӣ ва рус, мулоқот дар ҳошияи нишасти шӯрои Арктика дар шаҳраки Рейкьявик баргузор мешавад ва эҳтимол мавзӯи асосии он таҳияи рӯзномаи мулоқоти президентҳои Амрико ва Русия Ҷо Байден ва Владимир Путин хоҳад буд. Ин аввалин мулоқоти Блинкен ва Лавров аз замони интихоби Ҷо Байден ба курсии раиси ҷумҳурии Амрико хоҳад буд. равобити Амрико ва Русия хеле суст шуданд ва баъзан давраи ҷанги сардро ба ёд меоранд. ихтилофи Амрико бо Русия аз ҳаракатҳои низомии Русия дар гирду атрофи Украина, ҳамлаҳои кибернетикии Русия ва дахолати ин кишвар ба интихобот дар кишварҳои ғарбӣ сарчашма мегирад. рӯзи сешанбе Блинкен гуфт барои Вашингтон муҳим аст ки равобиташ бо Москав устувор ва қобили пешгӯӣ бошад. тақдими хабарҳоро идома медиҳам. дар шаҳри Череповец вилояти Вологдаи Русия як ҷавони тоҷик худро ба дарё партофтааст. бино ба итлои мусоҳибони радиои Озодӣ, ин ҷавон зодаи шаҳри Душанбе буда дар курси дуввуми донишгоҳи давлатии Череповец таҳсил мекард. ҳодиса бегоҳи 17 май ба амал омадааст. ҷасадро дирӯз аз об берун оварданд. ба гуфтаи шоҳидон, камераҳои пул лаҳзаи худро ба дарё андохтани ин ҷавонро сабт карданд. сабабҳои қасд ба ҷони худ кардани ӯ маълум нест. муфаттишон пурсуҷӯро оғоз намуданд. қарор аст тобути ин ҷавонро ба ватан интиқол бидиҳанд. дар хиёбони рӯдакии шаҳри Душанбе ба барчидани антеннаҳои моҳвораӣ аз бомҳои сокинон шурӯъ карданд. ба навиштаи Азия Плюс, ин иқдом бо дастури шаҳрдорӣ сурат мегирад, зеро гуфта мешавад ки антеннаҳо ҳусни шаҳрро халалдор мекунанд. аз ин пештар мақомоти ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба сокинони хонаҳо ҳушдор дода буданд ки то рӯзи 16 май тамоми антеннаҳои моҳвораиро аз бомҳояшон ҷамъ кунанд, вагарна кормандони идороти хадамоти шаҳрӣ ин корро анҷом хоҳанд дод. 2 моҳи пеш хабари барчидани антеннаҳо дар хиёбони ҳофизи Шерозии пойтахт дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавҷи вокунишҳои корбаронро дар пай дошт. сокинон гуфтанд касе ҳаққи чунин талабро аз онҳо надорад. вале ба гуфтаи иттифоқи истеъмолкунандагони Тоҷикистон, агар ин қарор бар асоси он гирифта шудааст ки антеннаҳо зебоии шаҳрро коста мекунанд, пас ҳукумат ҳақ дорад чунин талабро пеш гузорад. бар асоси фармони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ки дирӯз нашр шуд, 6 додраси тоҷикро аз мансабҳояшон гирифтанд. хадамоти матбуоти президент навишт ки Мавҷуда Шарифзода, раиси додгоҳи шаҳри Хуҷанд ва Ҳабибулло Мирбобовзода, раиси додгоҳи ноҳияи Диваштеч бознишаста шуданд. манба афзуд Искандар Давлатзода ва Муҳаммад Расулзода, додрасҳои додгоҳи вилояти Хатлон, Эраҷ Ализода ва Фирӯза Аминзода, додрасҳои додгоҳи шаҳри Хуҷанд, бо хоҳиши худ аз кор рафтанд. сабаби чунин рафтори додрасҳо маълум нест. феълан дар Тоҷикистон 450 додрас кор мекунанд. дар 10 соли ахир беш аз 25 додраси додгоҳҳои Тоҷикистон ба зиндон маҳкум гардиданд. дар ин сонияҳои барнома бароятон аз қурби расмии азори хориҷӣ дар Тоҷикистон ёдовар мешавам. Бонки миллӣ барои имрӯз 19 май нархи $1 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 82 дирам муқаррар кардааст. имрӯз қурби рубли русӣ ба таври чашмрас боло рафтааст. 1000 рубли русӣ ба 153 сомонӣ арзиш дорад ки нисбати дирӯз 60 дирам бештар мебошад. дӯстони азиз, ин чанд хабаре буд ки то ин соат ба дасти мо расид. хабарҳои аз ин бештарро дар барномаи ахбори Озодӣ мунтазир бошед. бароятон рӯзи хуш мехоҳам.
салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.